Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Ака додарон, раҳмат модар бисёр ёрдам кардан, хӯрокворӣ овардан. Ман як ҳафта кор баромадам, натонистам. Оператсиям бисёр ғам дод. Ҳамон оператсиям варам кард. Бо инамахе доруву укол навистан. Навина уколу дорура гирифтестам. Ака додарон, ҳамин 4 моҳи дигар мода мумкин нест кор кардан. Яда дору дар корай. Иқаша харидем, иқа дигараш да зурум нарасидестай. Ина ҳи дорувое ки харидагим. Пули квартира бачаҳо ёрдам кардан, квартирара гирифтем. Ина доруҳои ҳози харидагим монай капинитса ҳай. Илтимос ёрдам кунед, ҳами хӯрокворӣ ва ҳами камтар ҳами дору дар корай. ҳози ҳамон пеши бо духтур рафтаистам. Худо ака. Дидаед ки дар зиндагӣ ҳастанд нафароне ки мегӯянд ки чӣ мехӯрам, аз куҷо меёбам, чӣ кор мекунам, ин қадар ғам мехӯранд. Пас гӯш кунед. даврои ҳазрати Сулаймон, рӯзи ҳазрати Сулаймон дар лаби об буд, баҳр. ногаҳ чашмаш ба як мурча афтод, занбур мурча. як гандумро кашол кашол меовард. лаби об ки буд, баъд гуфт кош об набарад ҳамин мурчаро, бечора захмат кашида ҳамонро оварда истодааст. муддате нагузашт, ногаҳ як қурбоқе аз дохили об баромад. даҳонашро боз кард. мурча ворид шуд, даҳонашро пӯшид, худашро дохили об партофт. ҳазрати Сулаймон дар ҳайрат монд. чӣ сирест? муддате сукут кард, истод. пас аз чанд дақиқа қурбоқа баромад, даҳонашро боз кард. мурча баромад, фуромаду рафт. гуфт истед? ҳазрати Сулаймон забони онҳоро медонист, бо тамоми вайҳо суҳбат мекард. пурсид ки ин чӣ сирест? гуфт дар қаҳри ҳамон дарьё, яъне ҳам поёни об, як харсанге аст, дар ӯ як кирмаке ҳаст. гуфт кирмаки кур аст ва ман масъул ҳастам ки ҳар рӯз як гандумеро оварда ба ҳамон кирмак берасонам. яъне ин содда кӯтоҳ ман нақл кардам. пас мегуфт худованд ки ғами як кирмаки куре ки дар қаҳри дарьё ҳаст, ғами ӯро мехӯрад, шумо куҷо менолед? бояд як дарси бузург бошад барои шумо. як порчаи шеърӣ буд, аз хотирам баромад. пеш аз он мегуфт пур кунад пистони модарро, яъне ки ҳар кас ризқаш ҳаст. ҳеҷ вақт аз паси ғам махӯред, аз куҷо меёбам, чӣ кор мекунам. зиндагиатонро хуб идома диҳед, мебинед ки аз ҳар куҷоне ризқатон меояд. ин буд мухтасар атрофи ин суҳбат кардем. худро эҳтиёт кунед. шуморо дӯст медорам. худоҳофиз. пул инсонро вайрон мекунад? ҳама гуфтанд ки бале, пул инсонро вайрон мекунад. гуфт на, пул дар асли ки будани инсонро нишон медиҳад. нафароне ҳастанд ки пул надоранд, бепул бошанд, сарашон хам аст, даст пеши бар асл ҳамаҷо хоксор ҳастанд. ҳамин ки пулдор шуданд, мошин савор шуданд ва кӯча гузаштанд, салом намекунанд. ва ҳастанд нафароне ки дар ҳар сурат як ҳастанд, чӣ пулдорӣ чӣ дар бепулишон як ҳастанд, ҳамон хоксориашон. пас пул инсонро вайрон намекунад. пул ки будани шуморо нишон медиҳад. ва ин хотир интернет ҳам ҳамин аст. интернет ҳама ҷавоноро вайрон. ӯ яроқ аст. ба кадом роҳ истифодааш мебарӣ? агар интернет ҳам намебуд, манро касе намешинохт. мисол мавзӯъҳои хеле зиёд аст. шуморо дӯст медорам. хайр. рӯзе аспи пирамарде фирор кард. мардум гуфтанд чӣ мусибате? пирамард гуфт аз куҷо медонед? фардо аспи пирамард бо чанд аспи ваҳшӣ баргашт. мардум гуфтанд чӣ хушбахтӣ? пирамард гуфт аз куҷо медонед? писари пирамард аз рӯи яке аз он аспҳо афтид ва пояш шикаст. мардум гуфтанд чӣ мусибате? пирамард гуфт аз куҷо медонед?
фардояш маъмурони давлат омаданд ва тамоми мардони ҷавони деҳаро ба ҷанг бурданд, ба ҷуз писари пирамард ки пояш шикаста буд. мардум гуфтанд чӣ хушбахтӣ. зиндагӣ пур аз муҳаббат ва хушиҳои зоҳирист. шояд имрӯза муаммо мусибате ки доред ба шумо бисёр душвор аст, пагоҳ як хушбахтии калон меорад.